Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд соат пеш Нурулло Алиев дар муҳориба зидди Ҷо Солеҳ ки бо қарори Доваро ғалаба ба даст овард ва рекорди худро 10-0 кард. Дар ин навор мо суханҳои ӯро баъди муҳориба омода кардем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем. Ина бародаро, мо дар нейтралка қарор дорем дар границаи Маштакова. Ина омадем, ина границаи Россия. Ай Россия биромадем, рафтем Қазоқистон. Намус Қазоқистон аю болода. Қазоқистон рафтем. Гузаштем, омадем, дана обратно дар очередь истодем. Иншааллоh Худо хоҳад сар батия медурем насиб боша. Ина мирос число 05/01/2025. Ҳамаш хубай бародаро, хайле камтар очередь иншааллоh сар метия медурем. На граница Россия. Нурулло, туро бо ғалаба табрик мегӯем. Гӯй ки чӣ қадар ту аз ин ғалаба шодӣ. Ташаккур, ман хеле шодам, алҳамдулиллоҳ. Баъди 2 сол ман баргаштам. Дар аввал ташаккур ба мураббии ман Нима Масҳарӣ, Артём, Файк, Кайзен ММА, Кил Клифф, Генри Хуф. Ташаккур ба ҳамаи онҳое ки маро дастгирӣ мекунанд. Ва боз ташаккур ба UFC, Шон, Дана ва ҳамаи дастаи UFC. Онҳо ҷарроҳии маро ва худбарқароркунии маро назорат мекарданд. Ҳар рӯз бозгашти маро интизор буданд ва ман баргаштам. Ман UFC-ро бо ғалабаҳои нави худ шод гардонидан мехоҳам. Дар ин муддат тамоми 2 сол ту худро чӣ гуна ҳис мекардӣ, вақте медидӣ ки дигар ҷанговарон меҷанганд, а ту не? Вақте ки маро ҷарроҳӣ карданд, оиди чӣ сахт хавотир мешудам ва ба ман мураббиам Нима Масҳарӣ ҳар рӯз мегуфт ки Нурулло, ту боз ҳам бақувваттар бармегардӣ. Ҳама баъди ҷарроҳӣ бақувваттар бармегарданд. Хавотир нашав. Ва мо кор кардем. Баъди ҷарроҳӣ ман бо мураббӣ оид ба бокси Артём Кузьмин тамрин кардам. Яке аз беҳтарин мураббиҳо дар тамоми ҷаҳон. Ва фикр мекунам ки баъди 2 сол беҷангҳо ман нишон додам ки аз дасти ман чӣ корҳо меояд. Ман бо рақиби оддӣ наҷангидум. Дида мешуд ки дар сеюм раунд ту бо ӯ дар стойка ҷангидан мехостӣ. Ту дар стойка худро хуб ҳис мекардӣ. Бале, ин нақшаи мо буд ки бо ӯ дар стойка ҷангем, чунки ӯ ҷитсери хуб аст, лекин гӯштини ман низ бад нест. ӯ камарбанди сиёҳ дорад. Ба ман бошад мураббиам камарбанди кабуд додааст. Лекин ман бо камарбандони сиёҳ ҷангида метавонам. Ва бале, дар сеюм раунд ман бокси худро нишон додан мехостам. Лекин ӯ мегурехт. Ва дар охири раунд ӯ маро афтонид. 1-2 маротиба ӯ туро бо тариқи усул шикаст додан мехост. Буд ҳолате ки ӯ барои ин корро кардан наздик буд. Рости гап, ин саҳар соати 6 саҳар мо аз хоб хестем. Бо мураббиҳоям ин усулро тамрин кардем. Бо мураббиам Файк, мураббии оид ба ҷуҷитсу, усули секунҷа ва усули дастро тамрин кардем. Ва дар муҳориба ин кор рух дод ва ман барои ин чиз тайёр будам. Лекин ӯ сахт қапида буд. Усули ӯ хеле сахт буд. Ту соли 2025-ро бо ғалаба оғоз кардӣ. Гӯй ки дар соли 2025 чӣ нақшаҳо дорӣ? Рости гап, ман тайёрам. Агар ки ман осеб надошта бошам, ман дар як рӯз 3-4 маротиба тамрин мекунам. Дар вазни сабук ман ҳатто барои бо Кинг-Конг ҷангидан тайёрам, агар ки ӯ 70 килограмм вазн кунад. Ана ҳамин гуна буданд суханҳои Нурулло Алиев. Дӯстон, дар комментаре нависед ки муҳорибаи ӯ ба шумо писанд омад. Агар ки муҳорибаи пурраи ӯро тамошо кардагӣ набошед, пас дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментаре закрепид шуда. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.